низоми ганҷавӣ. абу муҳаммад илёс ибни юсуф ибни закӣ муаид, мутахаллис ба номи низомӣ, шоир ва мутафаккири бузург, бунёдгузори мактаби хамсанависӣ мебошад. ӯ соли 1141 дар шаҳри Ганҷа таваллуд ёфтааст. Ганҷа он вақт маркази Озарбойҷони шимолӣ буда, шаҳри бузургу тараққикарда ҳисоб меёфт. як гурӯҳи адибону донишмандон дар он ҷо ҷамъ омада буданд. мувофиқи маълумоти бисёр манбаъҳои таърихӣ ва адабӣ, аҷдоди падари Низоми Ганҷавӣ аз аҳли қавми Эрон буданд. модари шоир аз деҳоти атрофи Ганҷа ва ба қавли худи шоир раисаи курд буд. падари Низоми Ганҷавӣ ва аҷдоди ӯ аз аҳли илм буданд. шоир дар хурдсолӣ аз падару модар маҳрум гашт. тарбия ва сарпарастии ӯро тағояш хоҷа Умар бар ӯҳда гирифт. таҳсилаш пурра дар зодгоҳаш гузаштааст. дар омӯхтани илмҳои гуногун Низомӣ кӯшиши зиёд дошт. ӯ аз илмҳои замонааш фиқҳ, калом, фалсафа, ҳаят, ҷуғрофия, нуҷум, риёзиёт, тиб, кимиё баҳраманд гардида, аз ҷавонӣ ба шеър гуфтан оғоз намуд. дар баробари донистани илмҳои замони худ Низомӣ аз мероси бадеии юнони қадим, ёдгориҳои хаттии паҳлавӣ, осори илмию адабии араб, таърихи халқҳои Қавқоз ва адабиёти форсу тоҷик пурра огоҳ буд. вай адабиёти даҳонии халқи худ ва расму одоби насронию яҳудӣ ва паҳлавиро хуб медонист. илмҳои табиӣ, махсусан тиб ва нуҷумро хуб аз худ карда буд. умуман Низомӣ аз илмҳои зиёде баҳравар буд. аз ҳамин сабаб ӯро ҳамчун донишманди ҳамадон, яъне ҳаким, эътироф карда буданд. зиндагии Низомии Ганҷавӣ пурра дар Ганҷа гузаштааст. боре бо даъвати Туғралшоҳ ба Табриз сафар карда, вале дар он ҷо фақат 3 рӯз истода тавонист. ҳаким Низомии Ганҷавӣ умрашро берун аз дарбор дар озодию сарбаландӣ гузаронидааст. ӯ бо шоҳон робита дошта бошад ҳам касеро маҳв накардааст. ҳаким Низомии Ганҷавӣ соли 1209 дар Ганҷа даргузашт. ҳоло дар болои турбати ӯ мақбараи муҳташаме сохта шудааст. халқи Озарбойҷон нисбат ба Низоми Ганҷавӣ ифтихор ва эҳтироми бузург дорад. дар Ганҷа ва Боку ҳайкалҳои муҳташами Низоми Ганҷавӣ гузошта шудааст. Низомии Ганҷавӣ дар адабиёти ҷаҳон бо достонҳои худ машҳур аст. тамоми осори ӯ ба забони форсӣ навишта шудааст. ёдгории ҷовидонаи Низомии Ганҷавӣ хамсаи ӯст, ки онро 5 ганҷ низ меноманд. хамса аз 5 достон иборат аст. махзанул асрор, хазинаи асрор, ки соли 1163 эҷод шудааст. хусрав ва ширин дар давоми 16 соли қамарӣ соли 1191 эҷод шудааст. лайлӣ ва маҷнун соли 1188 эҷод шудааст. ҳафт пайкар соли 1197 эҷод шудааст. искандарнома дар фосилаи солҳои 1194 ва 1202 эҷод шудааст. ин маҷмӯаи достонҳо дар инкишофи минбаъдаи адабиёти шарқ мақоми арзандае доранд ва боиси пайдоиши анъанаи хамсасароӣ гаштанд. хамсаи Низомии Ганҷавӣ бо рангинии мазмун, тозагии санъат, ғановати забон, пардози сухан ва маҳорати нигорандагии муаллиф машҳур гардида, дар он масоили муҳими иҷтимоӣ ва ахлоқӣ гузошта шудааст. муаллиф мардумро ба кӯшишу кор, илму донишомӯзӣ, ғанимат донистани умр, покии ахлоқ, шарму ҳаё, ҳақиқатгӯию наккорӣ ва ғамхорӣ нисбати одамон тарғиб намуда, подшоҳонро ба адолатпарварӣ ва саховату раиятпарварӣ ҳидоят мекунад. забони хамса ниҳоят бой, рангӣ, васеъ ва фаҳмост. Низоми Ганҷавӣ чун саррофи сухан дар истеъмоли калимаҳои хушоҳанг, ибораю таъбирҳои рехтаи халқӣ ва мақолу зарбулмасалҳо ниҳоят борикбин аст. ин заркориҳои ӯ мусиқият ва хушоҳангии достонҳоро ба вуҷуд оварда хонданашро гуворо мегардонад. Низоми Ганҷавӣ аз шоирони дорои мактаби адабӣ хос мебошад. шоири инсондӯст ва халқпарвари бузург бо осори гаронбаҳояш дар ганҷинаи маданияти ҷаҳонӣ саҳми калон гузоштааст. замони зиндагонии Низомии Ганҷавӣ сарфи назар аз нооромиҳои феодалӣ, давраи шукуфони таърихи тамаддуни халқҳои Қавқоз, Эрон ва Осиёи Миёна буд. дар асри 12 дар Озарбойҷон шоирони муқтадире чун Абулаъло Ганҷавӣ, Изиддини Шервонӣ, Маҳастӣ Нерсес Шиноралӣ зиндагӣ ва эҷод мекарданд. Низомӣ хусусан бо шоирони Ганҷаву Шервон, хоса бо Маҳастии Хуҷандӣ, Харобати
маънавӣ дошт. аввалин достони хамса махзануласрор аз 2260 байт иборат буда соли 1176 эҷод гаштааст. махзануласрор асари фалсафию ахлоқӣ мебошад. хусраву ширин дуюмин асари хамса буда достони ишқиву ахлоқӣ ва гуманистӣ аст. низомӣ дар тасвири ишқи поку самимӣ ва вафодориву ҷонфидоии қаҳрамони достон маҳорати баланди суханварӣ ва эҷодкорӣ зоҳир карда, дар симои Фарҳод муҳаббати бузургу заволнопазирро нишон додааст.